салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. боз як навъи электромобилҳои нав дар Тоҷикистон 10 сомони захираи барқ барои 410 километр. ширкати як такси электромобилҳои нав ворид намуд. ояндаи наздик ният дорад ки дар саросари кишвар шабакаҳои нуқтаҳои пуркунии захираи барқ васл кунад. як такси 20 адад мошини барқӣ яъне электромобилҳои BYD2-ро вориди кишвар кардааст. онҳоро метавон ҳам барои такси ва ҳам барои истифодаи шахсӣ харидорӣ кард. дар ҳудуди худи корхона нуқтаи якум аллакай гузошта шуд. он метавонад ду мошинро дар як вақт барқ диҳад, мегӯяд намояндаи як такси Баҳриддин Шои. автомобилҳои батареяшон аз 30 то 47 киловатт дар 40-45 дақиқа ва батареяшон аз 40 то 87 киловатта дар 1.5 соат захира гирифта. бо он захираи автомашина метавонад то 600-700 километр масофаро тай кунад. батареяи зарфияташ 30-47 киловатта дар нуқтаҳои зуд пуркунанда 20-30 сомонӣ ва батареяҳои зарфияташон бештар аз 40-45 сомонӣ арзиш дорад. шумо ба чунин электромобилҳо аз 1 то 10 чӣ қадар баҳо медиҳед ва оё сифати ин электромобилҳо ба шумо писанд аст ё на? ҷавоби шуморо дар комментария мунтазир ҳастем. ин буд барномаи хабар барои ту. то оинда бо шумо будам. чун ҳар вақта ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда боз мегӯям шоду пирӯз бошед дӯстон. хайр.